ассалому алайкум дӯстону ва бародарони азиз, шумо ҳозир дар канали Автотиви қарор доред. Шер бачаҳо, рӯзтон бахайр боша. Бачаҳои ғариб, рӯзи шумо бахайр боша. Шероинар, имрӯз мо баъри шумо якчанд мошинаи арзон гирифтагием ки хеле нарх наво дар ҳиҷо неста. Шероинар, рақами мо дар ҳамин боло мондагие бародаро. Намҷада имо WhatsApp ҳаст. Касе ки молу маҳсулот дора, марҳамат занг бизанед дар номерои мо. хона, мошин, замин, чизе ки боша набоша, мо ҳамаи амира реклама мекунем бари шумо. Касе ки дар канали мо нав омагия, шер бачаҳо бизанед лайк, подписатсияро биҷиқен, видеоро поделитсия кунед. Шероинар, то дар дараҷаи максималӣ качествора баланд ка бародар видеои имрӯзаро тамошо кун. Мегзарем ба якум эълони имрӯзаи мо. Range Rover солиш 2005. мошини вообще навай, беҳад нав. мошинча дар шаҳри Душанбе гаштагиай. нархша 60,000 сомонӣ мега. ҳамин нархаш нархи охиронаш будааст. Мода гуфтан ида дига арзон намешава. мошини холи бензинай, солаша хай гуфтем 2005. мотораш 4x4, коробкаш автоматика. срочна фурӯшаи мақсад. илтимос нарха назанен, и ҳамин нархи охиронша мега. хитон ина дидестен мошина, инам хел мошин намини састаенда ҷойгираи. Шероинар, кузоваш внедорожник. мегзарем ба дуюм эълони имрӯзамон. эълони дуюмон ВАЗ 2107 дар ноҳияи Хуалингай. нархша 12500 сомонӣ мега. бу чахчах мекунем. солаш 2003. мошин механикай, газ плюс бензинай. инамҷада номерои телефонша мондагием, номерои WhatsApp-ам ҳаст. састаяниш беҳад созай, балонош нав, коробкаш механика. моторш 100%, ягон камбудӣ надора, задагӣ пусидагӣ надора, алиш мешава. хадавош созай холас бародаро. мошинчаи маладёжняй. солаш 2003. у қадам кӯҳнаям набудааст бародаро. ин ахтон бибинен состояние мошина. мошин дар хеле ҳолат қарор дора. ин ахтон тамошош кунед. мегзарем ба эълони сеюммон. эълони сеюммон ВАЗ 2115. мошини маладёжняй, беҳад мошинчаи зурай. номерош охираш 9044. зангш бизанен. ин мошин дар Данғараҳай бародаро. нархша 23000 мега. бо саводо мешава. бензин плюс газай, кузоваш седан. объём моторша бигирем агар бародаро 1.5. пробегаш 123. 12345 пробег дора. коробкаш механикае. мошин дар ҳолати беҳтарин. савдо дар назди мошин. каси да маҳқулаи нав, касе ВАЗ мехара, вазам кӯҳна набуда. солаш 2004. мошинчаи дӯши девона дранш тозак, хишрӯа, ягон ҷои кафидагӣ, шикастагӣ, пусидагӣ надора бародаро. хадавоишам созай. мегзарем ба эълони чорми имрӯзамон. эълони чорми имрӯзаи мо Opel Omega бародаро. солаш 2004. имрӯз фақат мошинои нав, солашон нав қабул кардем бародаро. баъри шумо пешкаш кардем. ҳамин рақамаш охир 4253. занг бизанед. ин мошинам дар Душанбе ҷойгирай. нархша 30,000 сомонӣ мега. бо савдо мешавад. бензин плюс газай. Шероинар, кузоваш седан. объём моторша бигирем агар даҳай. коробкаш механикай. салом бародаро. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. охири нархаш документош тамом шудагӣ. касе гира худаш документ мекуна. арзон мекада бардар. мегзарем ба эълони панҷум. Hyundai Genesis солаш 2009. вообще бад мошин навай бу.
хундаги неси солиш 2009 бародаро. Инами рақамҳои охираш 4066 занг мезанед. Ин мошинам дар Душанбе ҷойгирай. 49000 сомонӣ мега бо савода мешавад. Холи бензинай, кузовиш купе. Объем моторш ками бадай 0.4. Ин мошин вообще мошини камрасход будааст. Коробкаш автоматика. Ин айҷада дарунша ишон додаги мотороша. Мотор турбо, подогрев сидельни, мақсад сидельниош худаш гарм мекуна, подогрев дора. Хеле хинак намехӯри мошинчада мешини гарм мешава. Подогревшам кор мекардаст. Мошин ростигаб нуқра рангай. Мебини кайфш мекунам дар шаҳр. Ростигаб зеб додай шероинар. Инак мегзарем ба эълони шашми имрӯзамон. Эълони шашмон ваз 2114. Ирам солш вообще навай мошинчаи молодёжниай. Номерош ҳамаи охираш 9919. Ин мошинам дар шаҳри Душанбеай 22000 сомонӣ мега бо савдо мешавад. Камтарак бо савдо дора. Холи бензинай, шербача, кузовиш хеҷбек, объем моторша бигирем агар 1 ҳафтай. Пробегш 155 пробег дора. Коробкаш механикай. Мошин ҳолаташ беҳтаринай. Мешни фақат газа меҷиқӣ. Маълумоти дигараш тариқи алиё. И бачак хела ростигап шух будай. Маълумоташ тариқи алиё. Яъне ки занг мезани маълумотои дигараша мегам. Мошинча дая танировка мекини бародар. Фақат тош метидирни ам Душанбеда дига ягон ҷои камбудӣ надора. Задаги пусидаги надора мега ростигап. Хулас мошин ягон нақс надора бародаро. Касида мақулай марҳама зангш бизанен. Мегзарем ба эълони ҳафтами имрӯзаи мо. Nissan Sunny бародаро. Солаш 2012. Май мошини вообще мошин навай Nissan. Ин мошинам дар шаҳри Душанбеай. Нархша 65000 сомонӣ мега. Холи бензинай. Моторша бигирем агар 1.6. Мошин автоматикай. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Молумила дар назди мошин. Илтимос касе ки харидори аниқаи зангш бизанед, касе ки намехара беҳуда зангшо назанед. Иҷада боло да бор рақамона мондем бародаро. Ҳам хеле молу маҳсулот дошта бошен. Агар шумо заминай, квартирай, мошинай агар дошта бошен, ҳамин номерои дар боло мондагии монда марҳамат муроҷиат кинен. WhatsApp-ам ҳаст. Занг мзанен. Иншоалло ки мо мошинои шуморо дар реклама мегзорем. мегзарем ба эълони ҳаштами имрӯзамон. Эълони ҳаштумон Volkswagen Tauran. Солаш 2008. Номерош ҳамҷа мондагиай охири 6657. Ин мошин дар шаҳри Бохтарай, дар Қирғонтепай. Нархша 60000 сомонӣ мега бо мақсад савдо мешавад. Саларка қатӣ мегарда ин мошин. Бензин не, холи саларка қатӣ мегарда. Кузовиш универсалай. Объем моторша бигирем агар 1.9. Коробкаш автоматика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора. Маълумотои дигариш мақсад тариқи телефони зангш мезани. Бо ягон сум арзон мекуна ёки чиёша маълумотои дигарша мега. Шербача бихея кофеи талха бизай ховод шиёр мешай бародар. Видеои моро тамошо ки ба ҳазор. Бачако бахилӣ намекунем. Касе ки нав омагаем канали мода меҳмони шумо шербача. Илтимос бизанем лайк, подписатсияро дар дараҷаи максималӣ. дастгири шумо шербачо пешравии кори мо ҳай. мегзарем ба эълони наҳами имрӯзамон. эълони наҳамон Volkswagen Golf-ай. Солаш 2007. Да ин мошин дар Хуҷандай бародаро. Нархша 65000 сомонӣ мега бо савдо мешавад. Холи бензинай, кузовиш хеҷибек. Объем моторша бигирем агар 1.6. Коробкаш механика. ин ҳами рақамҳои охириш 9966 занг бизанен 927. айнум иминоя нуми канали мо занг бизанем бо шумо да ягон сум арзон кам метиҳам. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора.
бо алиш ҳам мешавад. Дигар маълумоташ тариқи телефонӣ бародаро марҳамат мақсад чӣ камуди агар дошта боша зангш мезанем ба тариқи телефонӣ мегатон. инак мегзарем ба эълони даҳми имрӯзамон бародаро. эълони даҳумон Opel Vectra ҳай. ин мошин дар ноҳияи рӯдакии Ростигап. мошина нархша 27,000 сомонӣ мега. бо конкретни чахчақ мекунем мақсад буд арзон ҳам мешава айда нархаш. бензин плюс газай, моторш 1.6, мошин механикаи Ростигап, кузовиш седанай, солаш 1995. 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора мега. инамҷада номерои русишам ҳастай, номерои россияш, номерои дастӣ телефони ҳам ҳастай. наиш WhatsApp ё дастӣ. ина марҳамат касе да маъқулай бародар зангш бизанен. соҳиби мошинам Ростигап ба фикр мехотиш видеои мара аждад дора. имрӯз гуфтага ками партай мошини мара гапира да замин намондем. бародора шумо дар кадом маркаи мошин дар кор бошад дар комментария бинависонен. мо иншоалло чанд қайка айдистмон меоя чӣ хели мошини шумо дар кораи тариқи ҳамон комментария мошинаро пешкаш мекунем бародаро. раҳмат барои дастгирии шумо. касоне ки дар шаҳри Подольск ҳастем бародари азиз, барои регистратсия кардан мақсад танқисӣ мекашен. 3 моҳа регистратсия 7000 рубл. компания Ака Исломҷон дар город Подольск. рақамҳои +7 990 танҳо WhatsApp-и холияй ёки +7 995 ҳам телефонҳои дастӣ ҳам WhatsApp занг бизанен регистратсия мекунанд. дани базаш 3 моҳа ҳастай. 7000 рубл. касе аз номи канали мо гап занад Савдо ТВ бо арзон мекунад бачаҳо. марҳамат занг зада бипурсен. ша кортона осон мекунад.